ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаи мо дар бораи драбилка, ҷодуҳо ва печков мешавад. наворро нагзаронда то охир тамошо кунед. навигариҳои зур шудагиай дар нархи навошам, дар худи ҳамин чизҳоам зур навигариҳо шудагиай иншоаллоҳ ба ҳама харидоро, ба ҳама мухлисо маъқул мешавад. хоб ҳозир ҳар якташа маълумотоша метем. ҷодуҳо тамом шудаги буд, навш овардагием, драбилкорам навбро омадош, комплектҳои аввалаш ҳамаи намудош ҳаст бародаро. бисёр навигариҳои хуб шудагиай. баъд намхел сегментҳои калёниам овардагием, ғавс сифати хубша. ҳамаша маълумотоша метем. нарх навошам ҳатман гап мезанем. шумо фақат наворро то охир тамошо кунед, маълумотҳои пурраро бигирем, баъдан харидорӣ кунед. дӯстони азиз, хоб мо наворро сар мекунем. драбилкаҳо бародаро ҳамаш 220 220 волт якфаза ай розеткаи хона ҳамаш кор мекунад. суруғаи мо ноҳияи ҷиликул, номи ҳозираш ноҳияи дӯстӣ, вилояти хатлон. даставкаҳоро дорем бародаро. даставка иншоаллоҳ бо ису то душанбера исунш то шаҳритус қабодиён даставка дорем. исун то панҷа исунш бошад то кулоба даставкаро дорем бародаро. даставкаш бемалолай, суруғарам гуфтем бародаро. акнун мегзарем ба худи драбилкаҳо. драбилкаҳо мешаванд 3 киловатта обмоткаи алюминӣ, 4 киловатта обмоткаи алюминӣ, 3 киловатта обмоткаи медӣ, 6,5 киловатта обмоткаи медӣ. ҳамин ҳамун драбилкаҳо ҳаст бародаро. шаклашон ҳамаш якхел, фарқиятшон фақат дар ҳамун моторша. баъзеҳо генератор мегӯянд, баъзеҳо моторш мегӯянд, фақат дар ҳамунша. дигар ҳама ҷош якхел бародаро. хоб ин драбилкаҳо чӣ хусусият доранд? якумш ки мана оҳани гирди ҳамин маховик оҳани ғавсае дӯстони азиз. мана аз 0,6 миллиметр то 0,8 миллиметр ҳаминҷаш мебураяд. 2 миллиметр фарқият қатӣ. ай 0,6 миллиметр то 0,8 миллиметр ғавсиш мешавад гирди барабан. ин чӣ плюсе дорад? вақте ки кор мекунед, чизҳои сахта мезанед, агар ҳамин материал тунук боша, овози баланд мебарора, ҳам ҳамсоёда халал мерасонед, ҳам худи ҳамин хонада, ҳама ҷо овози ҳамин драбилка мешавад. ин бошад аз ҳисоби ҳамин оҳан ғавс будан овози зиёдатӣ намебарорад. дуюм плюсаш ҳаминае ки маховики заводской дорад. маховики заводской, маховикҳои москвичу жигулӣ. ина ғавсиша бинед бародаро. ғавсиша бинед. чӣ намуди алаф боша, дом боша, сахт боша, сахти сахт боша бемалол майда мекунад. дӯстони азиз, шумо бо дили пур ина харидорӣ кардан мегиред. хоб полни 2 қавата 18 та анаи 2 қавата дидина, мана 2 қавата задагиай 18 та калёни сегмент мондагиай. 18 дона калёни сегмент, ғайр аз ваё 6 дона молоток. молотокҳо ин барои чизҳои сахта майда карда дорам, барои нами теғо корчҳо. хоб бо агар шумо ин драбилка қатӣ фақат алаф майда кунед, дом майда накунед, метавонед анаи молотокҳоша снимат карда монед. снимат карда мемонед, алафта бо сабуктар кор кардан мегирад. вақте ки сута майда кардед, ҳам сута ҳам алаф майда кунед, шумо монед ҳамхел беста. агар фақат алаф бизанед, молотокҳоша снимат карда метавонед. хоб ин драбилкаҳо дар комплект чӣ дорад? ёзи кришкаша ҳуй карда мондагием. кришкашам якта крючок қатӣ ҳуй мешавад. ин аку маълумото барое ки одамое ки якум бор ҳамин драбилкаҳоро дидаистанд намефаҳманд, ҳавоёдае. дидагӣ аку дидагианд. шумо дам хеле такрор маълумот мешавад. хоб анаи кришкашае бародаро. анаи барои дон заслонкаӣ мегиред, алаф мезанед, мемонед, дону сута задед, айҷа мепартоед, дон задед, инҷаро пур карда мемонеду. мана крайник дора, ҳуй мешавад, маҳкам, калон, майда. хоб гандум ҷав боша, ним ҳуй карда мемонед. донаи ҷигори боша, полни ҳуй карда мегиред, донаш калон калон мешавад.
бемалол размери сабуз ҷарма карда метиҳад. ду размер ҷавам, гандумам, донаи ҷигорирам, сутарам ҷарма карда метиҳад. Мана хоб сетка дора, ҳар якташ дар комплектиш чортаи сетка дорам. Анаи барои размери сабуз мана сеткаш, ин барои ҷармаҳай, ин барои алафи гӯсфандо. хоб анаи чорум сеткаша дар танаш истодагиай, ин барои гуво. барои алафи тар ин сеткарам гирифта мепартоен, алафи тарам бемалол задан мегирем. Мана ҳозир драбилкода навигари шидагиай гуфтем бародаро. ин драбилкора акнун шумо метавонед якбара ховакӣ мондаам задан мегирен. мана поча мондаги намхел раскладной карда маҳкам карда мемонем, бо ин мешава яъни махом мекунем, ҷойҳое ки баландиш пасттар боша хоб карда мемонад, айбар задан мегирем. намудои пешинашам дорем, се почага мана ин хона мешава ва чорпочагошам омодагиай. дарунаш ҳамаш яхел, материали дигар корча ҳамаш яхелай, фақат нами ира чорпоа кардагиай ва ино се почага мана. анамиқа навигари шидагиай, баъд сеткаошам айбар шидагиай. расм мебарорен, бо сеткаи дигарира мондан мегирен. осонак кардагиай, бо кришкашам як крючок қайти уи мешава, осонак ҳамаш. ана акнун мегзарем ба нархи навои драбилкаҳо. драбилкаҳо бародаро ай 3500 сомонӣ то 3900 сомона буд пеш. ана ҳозир бародаро арзон кардем, аз ҳар якташ 200 сомонӣ арзон кардем, плюс бо даставка бародаро. даставка то куҷора ай ҳисоби мо мерава гуфтем. хоб 3 киловатта обмоткаи алюмин 3300 сомонӣ бародаро. фарқ надорад, хеле чорпочага хоб мекардагиша, сепочага ҳардуш нархиш яхелай бародаро. сифатиш ҳардуштаам гап нест. то ҳозира ягон кас падвадид кардаги нест, ҳамаша корошона 100% иҷро кардаистанд. хоб 3 киловатта алюмин 3300, 4 киловатта алюмин 3500 сомонӣ. хоб 6,5 киловатта мед 3600 сомонӣ. 3 киловатта меди бошад 3700 сомонӣ. чӣ ба 6,5 киловатта нисбат ба 3 киловатта меди 100 сомон арзон? барое ки бародаро 3 киловатта медии ки овардагием вай 3 киловатти тозаҳай гарантиш қатӣ. мотори махсус, мотори зур мондагиай. анаи 6,5 киловатта бошад, вайра мода 100 сум арзон омадагиай, моам 100 сум арзон айвай метиҳем. ай 3300 то 3700 сомона қатъи даставкаш. исуш то ёвона, то кулоба, то панҷа, қумсангир 5, калхозобод, исун шаҳри туз, қабадиён фони даставка мекунем. тарафҳои файзободу ваҳдат бошад, то душанбера пеш таксиётона, тарафҳои роғунам ҳамхел то пеш таксиётона бурда метиҳем мақсад аз ҳисоби хидмон. дӯстони азиз, хоб драбилкора ҳамаша маълумотоша додем. касе да чанда дар кора ина марамат ҳаракат кунем. ҳозир сезони алаф сар шудае, гапа бисёр намекунем. баъд беварзай драбилко корчаошам омодагиай. и корчаҳои качественни калённи сегмент сӯзонда бо об додагиай, мустаҳкам кардагиай бародаро. агар каси да фораки якҷоя барои запас гирифтанӣ боша 18 мегира якта драбилка. иноам и корчоам ду намуд мешавад, ғавсш мешавад, тунукш мешавад. мо ғавсша качественниша овардагием бародаро, гарантиш қатӣ калённи сегмент. шумо бо як комплекти дига метавонем бигирем. қатъи драбилка хуш карда нархоша вақти вайда гап мезанем. баъд мегзарем ҷодуҳода. ҷодуҳо ҳам тамом шидаги буд, ина омадагиай 3 намудша оварда мондем. аввал 2 намуд буд, ҳозир 3 намуд карда оварда мондем. ҷодуҳо корчаҳошон алмазниай, ҳозир чанг задагиай, барое ки масъала дошт, барои занг назаданаш масъала карда, роӣ кардагиай, чоткӣ карда. ҳаминора камкам чанг задагиай. и сабират кардагиша. мо шумода роӣ мекунем анаи ҳолат. барои ҷогир нашидан корчои бай почаоша бурида роӣ кардагиай. шумода роӣ мекунем, вайде ки қабул кардем, нахел варид карда мегирем, осонакай.
дута поча дора, қати почаҳошон рӯй мекунем, анаи ҳолат рӯй мекунем мо. хоб анаи калон шай, анаи средни шай, анаи майда шай бародарон, ҳамаш кори худша 100% иҷро мекунад. шумо бо дили пур харидорӣ кардан мегирем. ҳамаш корчаҳошон алмазӣ мешава, беҳад чизи хуба. Як тез карда мемонем корчаша, хеле кор мекунад, ба осонӣ ино кунда мешаванд. алмазнира хто медонам бридан мегирад любой чиза, бо видеоша мемонем дар вай. тарзи майда карданша шумо бо дили пур метавонед тамошо кунед. акнун мегзарем ба нархош. нархошон инорам хеле арзон карда мондагием дӯстони азиз. 700 сомон анаи майда шай, 800 сомон анаи средни шай, 900 сомон анаи калон шай. дӯстони азиз, иноам қати дастафкаш ҷойҳои гуфтагимон. беҳад чизи удобния, чизи хубе. акнун мегзарем ба печкаҳо. ҳар якташа мо 100 сомонӣ арзон карда метиҳем, плюс дастафка мекунем ба ҷойҳои гуфтагимон. хеле брендови печкаҳо ҳаст. печкаҳо буд ай 1150 сар мешуд то 1650 ра. акнун ай ҳамаш мо 100 сомӣ арзон карда метиҳем. ай ҳисоби ки сезон несозӣ. касоне ки боша харидори марҳамат. хоб 1150 сомара 1050 метиҳем, 1350 сомара 1250 метиҳем, 1500 сомара 1400 метиҳем, 1550 сомана хел гулдоро буд ку таи боло гулдора ва ёра 1450 метиҳем, 1650 печкаи калон набошад, 1550 метиҳем. касе дар кора шурӯъ карда тоза карда чотки карда роӣ мекунем. дӯстони азиз, ино краска задагия як дам 1350 сомаш краска задагӣ нест, дига ҳамаш краска задагия. хоб ғавси оҳаношон барои нашунидагиҳо маълумотоша метиҳем. ако шунидагиҳо боша ба ё шунидагиан ғавси оҳаноша. ҷои алокунакаш 3 мм тоза мешавад, не қабурғадор ду қавата 3 мм, дига ҷош 2 мм. 1150 сома ҳам хел ва ё бе қабурға мешаванд. анаи хели бе қабурға як қавата мегӯянд ира. ям ҳам хел 3 мм ба 2 мм коробкаи боло поён. бо дорем ҷои хунукида тарафҳои помир бошад, тарафҳои ғарм ҷои хунукда бошад 4 мм падзакас печкаҳо овардагием. вай ҳам мода арзонтар омадагиай, ҳам материалаш ғавзтарай бародаро. вай мо падзакас ай дигар фирма заказ кардагием. вай ҷои асосиш 4 мм, катёлиш 25 ба 25 бо калонша заказ кардагием. хоб ҷои асосиш 4 мм гуфтем, дига ҷош 3 мм. ва ёра тавсия мекунем ба ҷойҳои хунук, тарафҳои помир бошад, тарафҳои ғарм бошад, тарафҳои мана айни ҷойҳои хунук, вилояти суғд тарафош ҷойҳои хунукш бошад, бо дили пур мана заказ карда мегирем. мо иншоаллоҳ шумода дастрас мекунем. тарафҳои вилояти суғд бошад заказ кунем, мо иншоаллоҳ то ҳамин ҷои таксиҳои хуҷанда бурда мерасонем. чи панҷакен бошад, чи вай бошад, то пеши таксиётана душанбе мебарем бародаро. мана марҳамат, каседа чизе лозим бошад рост алоқа биромадан мегирем. як чизро гуфтан ёд биромадааст бародаро, ино ҳамаш нархҳои охирша мо савдоша ҳамаша карда арзон карда поён карда мондагием, бе савдо карда мондагием бародарои худтон. агар ҳамид рабилко 200 сомӣ кам карда мондем. хоб ҷодорам 100 сомӣ уже ай нархи аввалаш 100 сомӣ поён шидагиай, печкаҳоам 100 сомӣ поён шид. ино мақсад бе савдоам. марҳамат, каседа кадом намудаши дар кора муроҷиат кунед. 24/7 рақамҳо кор мекунад.